روسیه جلب زندانیان را برای جنگ در اوکراین بس کرده است. تاجیکستان به ترکیه نزدیک 100 تن کمک می‌فرستد. суд ба Tojpромбанк барои худ барҳамдиҳӣ 6 моҳи дигар муҳлат дод. дар марзи Русия бо кишварҳои ҳамсояш системаи шинохти чеҳра насб мешавад. Евгений Пригожин, муассиси гурӯҳи ҷангҷӯи Вагнер гуфт, ҷалби зиндонёнро барои ҷанг дар Украина бас кардааст. ӯ рӯзи 9 феврал дар посух ба дархости як расонаи русӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ навиштааст, ҷалби зиндониён аз тарафи гурӯҳи хусусии низомии Вагнер пурра қатъ шуд. ин гурӯҳ аз тобистони соли 2022 ба ҷалби маҳбусон ба ҷанги Украина машғул буд ва шарташ ин аст, ки агар то ним сол зинда монанд, авф мешаванд. токунун ҷасади чандин зиндонии тоҷикро, ки дар ҷанги Украина кушта шуданд, ба волидонашон дар Тоҷикистон супурданд. зоҳиран онҳоро низ гурӯҳи Вагнер ба ҷанг бурдааст. тоҷикистон ба мардуми зарардидаи Туркия наздики 100 тонна кӯмаки башардӯстона аз қабили орд, равған, шакару биринҷ, макарон, оби нӯшокӣ, либосу пойафзоли зимистона, хайма, курпаи болишт, кати хоб, ҷилди ҷиҳози хоб, рӯйпӯшҳои пашмин, зарфҳои алюминӣ, ниқобҳои муҳофизатӣ ва маводи антисептикӣ мекунад. қаблан 50 наҷотдиҳандаи тоҷик ба Туркия барои кӯмак ба бартарафсозии оқибатҳои заминларза рафта буданд. дар ин бора агентии иттилооти Ховар хабар дода навишт, кӯмак аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон омода гардида, қисме аз он шаби 8 феврал тавассути ҳавопаймои махсус бо ҳайати расмӣ ва гурӯҳи наҷотдиҳандагон ба Туркия фиристода шуд. наҷотдиҳандагон бо худ таҷҳизоти зарурии наҷотро бурданд, ки барои анҷоми корҳои ҷустуҷӯӣ ва наҷоти дармондагон аз зери биноҳои фурурафта зарур аст. ҳамчунин ин ниҳод навиштааст, ки якҷо бо наҷотдиҳандагон 25 тонна кӯмаки Тоҷикистон низ ба Туркия фиристода шуд. суди иқтисодии шаҳри Душанбе барои барҳам додани Tojpромбанк ним соли дигар муҳлат додааст. ин бонк соли 2017 муфлис эълон шуда буд, аммо мақомот то ҳол натавонистанд, ки онро пурра барҳам диҳанд. Рустам Мирзозода, раиси суди олии иқтисодии Тоҷикистон гуфт, баъзе аз омилҳое ҳастанд, ки барои барҳамдиҳӣ мушкилӣ пеш меоранд. аз ҷумла ба қавли ӯ то ҳол баъзе аз муштариён қарзи гирифтаи худро барнагардониданд ва бонк ҳам пули амонатгузоронро бозпас надод. рустам Мирзозода мегӯяд, ки то ин омилҳо бартараф нашаванд, барҳам додани бонк ғайриимкон аст. мақомоти Русия ният доранд, ки то охири соли 2023 дар 9 нуқтаи марзӣ системаи шинохти чеҳра насб кунанд. ин кор масрафи 830 миллион рубл мехоҳад. ба иттилои нашрияи Polygon Media, система бояд барои муайян кардани ронандагон тасвирҳои чеҳраро ба таври худкор таҳлил кунад. ин барои мувофиқ кардани чеҳраи ронанда дар даромадгоҳ ва баромад аз гузаргоҳ зарур аст. бо вуҷуди ин, дар ин кор система чеҳраи ронандаро дар тасвир бо ҳама маълумоте, ки дар ягон навъи махзани биометрӣ ё дар рӯйхати муайян нигоҳ дошта шудааст, муқоиса мекунад. таҷҳизот бояд то 25 ноябри соли 2023 расонида шавад. мақомоти Русия нақша доранд, ки ин системаҳоро дар гузаргоҳҳои сарҳади Русия бо Чин, дар сарҳади Полша, дар сарҳади Литва, дар сарҳади Қазоқистон насб кунанд.